Yo durustay. Не, кори Абдурозиқ барон хайп неста, кори шах хати навик ай бахилишона хайп шид ки то что просмотр пул реклама ам хели шид. Ага. Инами навик недавно хати шахер хардыш бромадан ку ана амё хардыш дуруга ба Абдурозиқ дидан ки оха ҳама Абдурозиқ ҳар гап гуфт ё сразу против барон задан гуфтан хайп пул бисёртар кор мекунем и хели задан дуруға ҳамара дуруғ карданда короче шах чизе мега ваеш чизе мега навикаш чизе мега ака ҳардиш мада радно яъне на ки дуруғ дар кор нестай пеши мардум дахтона хеле вай кадан барои хайп шида барои ясм пул шида дигарора пас задан. Имрӯз видеои Асхаб Тамаева дидам 1 миллион ман додагӣ нестам гуфтестай. 1 миллион ин дуруға надодай. Худаш гуфтадани худаш ки ма чилта додагиё ҳаму чилтара папалан каданда короче яъне ки ижда ужда ами одамода и гапо ҳама дуруғай охе иҷада як гапи дигае ки баронам чизе кад накад охи вай акай берӯз всё равно вай да тай кӯ қатъиян 15 сомон ё 20 дирҳам мепартофтанд да пешиш мехонд. Ман як видеоша дар ютуб партофтум барои кадом гапаш барои гапе ки гуфт ки дарахт дар ҷои худаш мерӯя. Бо рафт дар Дубай хича фурӯхт. Вай худаш хича фурӯхт. Ягон тоҷик вая нафурӯхт. Поэтому карм кард мондум. Хеле да ман кор надорам. Вай гуфти ҳамун гапо мадай. Вай на фоидай, на ҳичи. Фаҳмо. Хай аки вай як одамгарӣ айдан мисол барои дастгирит барои одамора вай кадагит чорни мондагит раҳмат модераторам да гап надорам. Минадор. ба чикор кунам? Ҳеч кор намекунам. Ман ҳамедро моли у подписчикошмуро я дастгирӣ мекунам ки дастгирӣ мекунанд дар бозиём. Спасибо. Я 2 та билет аз номи мо нависед дагани. Гап нестай бо ҷони дил. Аки подписчикон навистаст созай хуба брат. Як ҳар кас правильно ҳар кас кори хича кунад не ки просто акай барои акай барон ки ами Тоҷикистонда ман як чизтон мегӯм. Когда духтара дастгирӣ мекунанд духта барои сум ягон тай дигара меова ягон хеле спонсори бақоата меова баъд хиёнат мекунад дар кору бори ҳамун одаме ки дастгириш кардагиай. Духтада зеб метаи чиз не ки бача мануда ман бачаро якум бора дидестам просто вот